ки вакилони Думаи давлатии Русия барои баррасии масъалаи мураккаби муҳоҷират ва оиди масъалаҳои муҳиме ки ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон барои тамоми шаҳрвандони хориҷӣ ворид карданд. Ба ҳамин хотир дар як бозӣ намешавад ки ҳамаи билетхаридагиҳо соҳиби приз шаванд. доруҳои табобатӣ аз ширкати Шифофармо, доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда, инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар ва инчунин доруҳо барои қувваи мардро зиёд кардан ва ногуфта намонад ҳиҷомаи бепул барои занҳо ва мардҳо. рақамҳо барои зан ва мард дар рӯи экран. ҳатман муроҷиат кунед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азизу гиромиқадр, ҳатман дар видео лайк монед ва то охирша тамошо кунед. Хоб, мавзӯи асосии имрӯзаи мо ҳайати Думаи давлатии Федератсияи Русия дар душанбе мушкилоти муҳоҷирони кориро баррасӣ карданд. Яке аз масъалаҳое ки вакилони Думаи давлатии Русия ва вакилони парлумони Тоҷикистон ба он таваҷҷӯҳ мекунанд ки масъалаи шуғли муҳоҷират мебошад. намояндагии Тоҷикистону Русия дар шаҳри Душанбе масоили мухталифи муҳоҷиратро баррасӣ карданд, яъне ки оиди мушкилоти муҳоҷирони корӣ дар Федератсияи Русия дар шаҳри Душанбе гуфтушунид баргузор намуданд. ҳайати Думаи давлатии Русия бо вакилони парлумони ҷумҳурии Тоҷикистон чанд мавзӯи муҳимро баррасӣ мекунанд ки яке аз онҳо бо кор таъмин кардани муҳоҷирон мебошанд. дар ин бора раиси кумитаи Думаи давлатии Русия хабар дода гуфт ки вакилони Думаи давлатии Русия барои баррасии масъалаи мураккаби муҳоҷират вориди пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон гардиданд. яке аз масъалаҳое ки бисёртар суҳбат кардан дар ҳамин мавзӯъ ба ҷои кори хуб таъмин кардани шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди Россия мебошад ва додани музди маоши хуб ҳамчунин. ва инчунин гуфта мешавад ки ҷумҳурии Тоҷикистон созишномаи ҳамкорӣ дар заминаи мусоидат бо шуғли аҳолӣ дар кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақилро низ ба имзо расонида буд ва барои мушкилиҳои муҳоҷирора ҳал намудан низ бо Думаи давлатии Федератсияи Русия, яъне ки бо роҳбари Думаи давлатии Русия дар шаҳри Душанбе низ як гуфтушунид баргузор карданд ва оиди масъалаҳои муҳиме ки ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия тааллуқ дорад суҳбат гузарониданд. умедвор ҳастем ки боз дар ояндаҳои наздик барои муҳоҷирон чандин осониҳои дигар барои кору фаъолият кардан, барои ҳуҷҷатгузориҳо кардан пешбинӣ мекунанд. тамошобинони азизу гиромиқадр, акнун ба қисми хондани комментарияҳо мегзарем. дар ҳаминҷа як чиза ба ҳамаи шумо тавсия метиҳам, нафарҳое ки дар Москва ё Московский област қарор доред, агар ки шумо бихоҳед кору фаъолият кунед ё нафарҳое ки агар кор бикунед дар як рӯз 2-3 соат вақти зиёдӣ дошта бошед, дар ҳамин вақти зиёдитонам метонед шумо кору фаъолияти хуб кунед, яъне ки доставка кардан бо тариқи велосипед, яъне ки велосипеда ба шумо аз ширкат метиҳанд ва сумкашам метиҳанд, шумо кор мекунед. ба ҳамин хотир бародарои азизу гиромиқадр, ин ҳамин номерое ки дидесен дар ватсапи ҳамин рақамҳо бинависонед, ба ҷои кори хуб шуморо таъмин мекунанд ва музди маоши хубам пешниҳод мекунанд. маҳмуд нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. дар Россия дар як сол 3 маротиба части мигратсионка бигирӣ запрет мемонанд? Не, запрет намемонанд бародари азиз. як каси дигар нависонда: салом, пешаки раҳмат ака, ҳамира аниқшам мегуфтед. ман якин бор 3 моҳа гости омадам. барои патент кардан ҳатман бояд 3 моҳ дар Тоҷикистон бояд рафта бесем ё 1 моҳ ҳам мешавад. вақте ки шумо якин бор вориди Россия шидагиен ва мигратсиони картаи гости қатидро омаден, вақте ки шумо берун мешен ай Россия, баъди 3 моҳ ҳаққи ворид шидан дорем. ин чиз тибқи қонунгузории Федератсияи Русия мебошад. шамшод нависонда: ассалому алайкум акаҷон, мегуфти рӯйхати ғолибо кай ва дар куҷо меброяд? рӯйхати ғолибо ва рӯйхати билетҳои конкурс мо дар Telegram канал партофтагем. чихеле ки хитон медонед, мо финали конкурса гузаронидем. ҳар нафаре ки иштирок кард, ҳазор раҳмати калон барои иштироктон ва барои дастгирӣ кардантон. аз замин то осмон аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, 4 фарзанд дорам, двойное гражданство, лекин физкультурни института военной кафедраша тамом кардагем, хизмат намебарам.
4 фарзанд дошта бошен аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастем бародар. Ислом нависонда: акаҷон, ман падар модар надорам, зан надорам, ман метавонам хидмат сардори оила кунам ки мара хизмат набаранд. Ягон роҳша бугу акаҷон. Агар ки шумо фарзанди калонӣ бошен, бале бародари азиз, метавонед ки сардори оила кунед хона ба военкомати ноҳиятон муроҷиат мекунед. Як каси дигар нависонда ки ассалому алайкум ака, одаме ки таги пош рост боша хизмат мебаранд ё ин ки не. Не, нафарҳое ки таги почашон ҳамвор мебошанд аз даъват ба хизмат озод ҳастанд. Як каси дигар нависонда: салом бародари азиз, оё гирифтани шаҳрвандии Русия ба тоҷикистониён манъ карда шудааст? Не, манъ карда шудагӣ нестай, бале тағйироту иловаҳои нав оиди гирифтани шаҳрвандии Русия барои тамоми шаҳрвандони хориҷӣ ворид карданд. Шурӯъ карда аз 26 октябри ана ҳамин сол. Як кас нависонда: пеш аз ҳама салом ака, зинда бошӣ. Ака, ҳами регистратсияи ман работа навистагиай, документ накардагиам. Лек як рӯз пеш ай тамомшавӣ регистратсия барои буброи аэропорта милисоғам наметан илтимос ҷавоб мегардондед. Регистратсиятон небуд мигратсиони картатон работа навистагӣ боша. Агар шумо танҳо регистратсия доштагӣ бошен, дар ҳолате ки аз Россия баромаданӣ мешавед ва шуморо дар таможни контрол напирсанд патент, ягон мушкилӣ намешавад дар ин ҳолат. Баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки намепирсанд, ҳамин паспорта печат мезананд, тамом мегзарӣ меравад. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, оиди ведварения мегуфтем то чанд сол давом мекунад. Ведварения аз 3 моҳа то 5 солара дар бар мегирад. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, бозитон ака тамошо дорем. ҳамеша бозии честна, ай кадоме соҳиби приз шавад, худо ошиш кунад шумода барори кор. ҳазор раҳмати калон ана ҳамин нафарҳое ки суханои хуб нависонден, нафарҳое ки агар бурд кардагӣ набошен, дилшикаста нашавен. Шумо медонед ки ин бозие дар бозӣ ё ки бой метӣ ё ки бурд мекунӣ. Ба ҳамин хотир дар як бозӣ намешавад ки ҳамаи билет харидагиҳо соҳиби приз шаванд. Касе ки бурид ошир шавад, касе ки набурид бо дофи дигараш зад кунед. Як кас нависонда: ассалому алайкум, радсозӣ дар тобистон арӯсма гирифтум ба занӣ. Баъд дар Россия омадам, як моҳ пас хиёнат кард. Дигар кас қатӣ дар телефон гап зад. ҳамро чӣ хел ҷудо шавам, меша 3 моҳа ҳомиладора ҷавоб медодем илтимос. Агар бо тариқи қонунӣ дар назар бигирем, то таваллуд кардани ана ҳамон фарзанда акти никоҳа тибқи қонун бекор намекунам бародари азиз. Як каси дигар нависонда: ҳазор раҳмат падару модарада барои ахборот ки хела чизам мефаҳмонӣ. Зинда ва сарбаланд бошен шуморам, аз шумо миннатдор ҳастам. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, мо ду писарем, акам дар хизматай, худам дар Россия. Агар мара аэропорта бу қапан хизмат мебаранд, дар ҳолате ки дар оила зиёда ай 2 та писар бошен, баъд як бора як та 2 тара ба хизмат даъват мекунанд бародар. Айни ҳол чизе ки худат гуфтӣ, не бародар. Як каси дигар нависонда: салом ака, ман дар дани момент дар Москваям, паспортом печат надорад, толика мигратсионкам печат дорам, метавонам хона барам. Паспорт печат надоштани аллакай худаш роҳи ғайриқонунӣ ворид шудан ба Федератсияи Русия мебошад. мо чанд рӯз пеш видео карда будем ва гуфтем ки махсус дар ҳамин мавзӯъ Россия рейдҳои махсус ташкил кардагиай барои нафарҳое ки печат надоранд паспортошон. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, то чандума давом мекунад призофи тирамоҳӣ? То ана ҳамин моҳа охир шад, яъне ки то 27 ноябр аллакай ба анҷом мерасад. тамошобинони азизу гиромӣ қадр, ба ҳамин видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.